ассалому алайкум мардум тамошобинои канали Сауду ТЖ ва Сауду ТВ ҳамагиам хато намекунем бачаҳо. Имрӯз 11 феврал соли 2026 навори хонаҳои арзон, навори квартираҳои арзон, навори заминҳои арзон бачаҳо азиз ва навори эълоно ва навори мошинои арзон дар канали Сауду ТЖ дар числаи 11 феврал 2026 сол. видеоро бо диққат тамошо кунед, бовар кунед, навор беҳад навори зур шид. ҳамаш арзон арзон бачаҳо, медонед ами 70,000, 80,000, 100,000, 200,000 замини фурӯшӣ дар Душанбе 3 сотих 120,000 сомон. ана дӯстон вариантҳои беҳтарин. баъдан барои қабули реклама шояд хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки боша дар WhatsApp рекунед дар канали Сауду ТВ ва Сауду ТЖ, TikTok, Telegram, Instagram реклама мекунем, фурӯша мегузорем. Дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли як чанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. Дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами Telegram канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. сараввал эълонҳоро мехонем, баъд далши навори аслида мегзарем. аренда квартира дар Корай мега аз даруни шаҳр, Гипразем, Султони Кабир, Қараболо, Автовокзал моҳона то 1000 сомонӣ дар Корай мегирем. яъне ки мо квартира бояд синимат кунем. дар WhatsApp мон занг бизанед. бачакҳое ки нафарое ки мақсад хонаҳотона тариқи аренда доданяен, ин ҳами шахсият бовар кунед, беҳад инсони хубай, одами боваринока, мега ки ҳай то 1000 сомона боша агар мегирем, мега аренда мегирем. барома дар WhatsApp-шон занг бизанед аз уми канали мо. и ака мега ки ассалому алайкум, мо да хонаи ҳавлигӣ ё квартира ай Душанбе дар Корай. нархи хона мега 250,000 боша мешавад. то 250,000 зурмон мерасад. ними сумша метам мондагиша бача азиз ҳар моҳа супурдан мегирам. кадомитон хоҳиши дастгирӣ кардани ҳами акара дорен, ина марама дар WhatsApp ёки рақамҳои дасти ахираш 8899 занг бизанен. дӯстон, бетараф набошен. яко ба як мақсад, ба як умед ждат доранд ки Сауду ТВ сабаб шававо худованд кори моро ҳал кунад. ина дӯстон то 250,000 сомонӣ дар Корай мегирад. акай дигари мега ки хона барои иҷора дар Корай аз Зарафшон 9 километр иҷоранишинӣ хонамон дар Корай мега мегирем. кадомитон хонаҳотона тариқи иҷора доданиен, ина марҳамат дӯстон, ҳами якада бинависен, яка мегирам. не ки фақат мега срочна бад дар Корай илтимос кадан ки мақсад ами дағалам шава, мақсад мега кӯдаком да таи борон айда надорем ягон сарпаноҳ мега. хулосан бода гарини важняй хоҳишай ҳаматон, кадомитон мақсад ҳаракат ка арзонтар биспорен бо беҳтарин кор мешавад. хеле эълонҳо дар ко бошад дар WhatsApp-и Сауду ТЖ нависем бача азиз. ана ки мегзарем ба якумин мошини имрӯзамон. Kia K5 астае ки дар Душанбе қарор аст, солаш бошад 2016 ҳай. ба нарх бачаҳо 150,000 сомон алиши вариантон дорад. асосан бачаҳо барои алиши эълон кардем. нигоҳ кунед, мошинча Kia K5 2016 хоб Душанбе да растамошка утилизатсия ҳастай, ҳуҷҷати 1 сола дорад. мошина мега 20 рӯз пеш аз Корея овардем. пробег 196 километр бачаҳо. 196,000 нест, 196 километр пробег.
моториш ди турбо, кашиши зур, се режим дора бача азиз. Полни панорама. Ягон ҳавли 2 сотиқа боша агар ёки квартира боша болои мошин мега пул медиҳем. Ина варианти беҳтарин. Одамое ки алиши вариант дорен мегӯянд ки мошин қабул мекунем маромад. Мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ сохтмони 80% бача азиз. Нигоҳ кунед. Роса криша кагинесан ай сабабе ки қарздор мега сум дар кораи савдо мекунам кадомитон шанса айдистатен. мақсад ай одамое ки хона харен беҳтарин вариант. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Файзобод деҳаи Боғи Мир. 5 хона ва 6 сотиқ замин 190,000 сомонӣ. Телефон ватсапи соҳибхона мегзорам занг бизанем. 2 хонаи 4 ба 3, 2 хонаи 5 ба 3, 1 хонаи 6 ба 3. хона дорои лоиҳа, хона дорои сертификат дора. дароми хидмай 1 кам аз шебен, 1 кам аз симес дора. тахта рейка тайёрай. неки шифир надорем ки болоша маҳкам кунем. ай сабабе ки аз бон қарздорем савдош мекунем. хона палавина семен блок, палавина хишти пухта қатӣ бардоштагӣ. занг бизанен, маслиҳат кунем бигирен. 190,000 сомон агар ки шароити харид кардан дорен, иншоалло бо арзон мешава. занг занен, ами шахсият қатӣ маслиҳат кунем бихаренш. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯши равонкардагӣ. квартира равон кардан ки фурӯшӣ дар Душанбе. ҳамин территория Душанбе дӯстони азиз нарх наву беҳад қиматай. фикр накунед ки ман 150,000, 200, 220,000 ай Душанбе хонаи тайёр мехарам. ин хеле замон бачаҳо гузашт охир. мада бовар кунем барое ки мо ҳамин соҳада кор кардем бачаҳо. Сауду теҷе, Сауду ТВ доллартон мақсад чизе ҳаст гуфтасе бачаҳо азиз. хулоса дӯстон қиматай нархҳо охир. дар Душанбе қарор дорад кӯчаи Садриддин Айнӣ, болои бозорчаи 9 километр, бинои 6 ошёна, хона дар ошёнаи 6 қарор дорад. духонага 42 квадратни метр. об дора, свет дора, отопление дора. 490,000 сомонӣ нарх дора бача азиз. иншоалло боз савдо мешава. дар WhatsApp шон метавонен муроҷиат бикунед. одамое ки аз Душанбе ҳам тарафҳо квартира дар Кортунай хай ремонт кардагӣ тайёр бачаҳо. духонага 42 квадрат 490,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ аст ки дар шаҳри Душанбе. ана ҳамеша инами тарафа мефурӯша бача азиз. нигоҳ кунед. аз ҳавлӣ мега қисми ҳавлӣ мега 3 сотиқа ҷидо карда мефурӯшем. Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҷангалак. 3 сотиқ замин 120,000 сомонӣ. ноҳияи Исмоили Сомонӣ ҷангалак баъд аз таксиҳои Хуҷанд рӯбарӯи кӯли Душанбе. аз ҳудуди ҳавлӣ мега фурӯхта мешавад. 3 сотиқ замин маҳаллаи аҳолинишин. мардум зиндагӣ мекунанд. роҳаш 1 километр аз трассаи калон то дохили замина асфалт. беҳуда занг назанед. арзон кардем ки проблема дорем ҳал шава. фақат конкретни харидоро аз уми Сауду ТВ ёки Сауду теҷе занг бизанед бачаҳо. 120,000 сомонӣ. як гап бигӯм бачаҳо, ҳамин лайкотона монден ёки не? ман ба ҳавас навор кардесам, не ки напирсем фуромӯш кардам. шумо ҳам масъалаи лайкоро бинед охир. ҳамин тарафи даст чапая нигоҳ кунед. шо ба ҳоли ҳаматон 80% мардум лайк намонден. ака нияти дастгирӣ доред, не ки шояд ки фуромӯш кунед бачаҳо. ҳаракат кард дастгирӣ кунем, беҳтарин кор мешава иншоалло. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст ки худам навориш кардам. инамира худам видео кардам. видео асосӣ дар канали Сауду ТВ ҳа бачаҳо. числаи 5, числаи 6 февралай. Душанбеда қарор дорад дар Гипразем. доми 14 этажа, хона дар 11 этаж, духонага 57 метри квадратӣ, 660,000 сомонӣ. телефонша мегзорам занг бизанен. 2 лифт дора. мактаб пеши хона дай. у тарафи раҳда мактаб. об свет доимӣ. пеши деҳқонбозор айку бачаҳо. Гипразем деҳқонбозорда қарор дорад. нарх 660,000. иншоалло бо арзон мешава. беҳтарин вариант 2 хонаи фасон, 2 хонаи хоб 7 ба 3, 6 ба 3 ҳам хеле хулоса дӯстон. ина маромад патологи беҳтарин. хулоса ремонтҳои зур кардагӣ хай сум дар кор мега савдо мекунем. занг зада маслиҳат карда бигиренаш.
мегзарем ба шашумин мошини имрӯзамон. дӯстон азиз, боз як тоига Kia Rio равон кардан ки дар Москва қарор дорад. Солаш бошад 2013. ҳай бачаҳо азиз, ана ҳами Kia Rio мега ягон расхо надорад, документо сатҳоиза. ҳай мошин дар Москва алиши ба участка ё хона дар шаҳр ё ки қарибиёи шаҳр дабоша, агар алиши вариант дорем. ҳаст нафаре ки дар Русия ҳастена, хоҳиши мошин харид дорен. мисол агар дар Туркистон замин ё хона дошта бошен, алиш кардан вариант дорен. ина марамад варианти беҳтарин Kia Rio 2013. шояд ягон сум болоӣ бита, шояд агар шумо ягон сум бутен. хулоса байни худтон масякне бачо. аз Saudo TJ эълон карданай аз шумо интихоб карда кортона ҳал кардан бачо азиз. 2013 Kia Rio дар Москва алиши ба участка ё хона дар қарибии шаҳр дабоша алиши вариант дора. дар WhatsApp шон занг бизанен, масъя кинен, кортона ҳал кинен бачо азиз. лайкотона гузорен, дар канали Saudo TJ подписаться кинен. чизе дорем рӯй кинен, реклама карда фурӯшта мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. анами хона дӯстон 1,400,000 сомон ай. медонем барои чӣ? барое ки и тарафҳо мега гарени ободаай. ҳами ҳай масоати 6 сотиқ замин дорем мега, не ки 6 дар хона кардагӣ ремонтоша фасоне бачо азиз. ман дар бораш мехонам, гӯш кинен. мега душанбе Шоҳмансури 2 болои 3 сотиқаҳо айку 6 сотиқа дар қарор дорад азиз. 6 болои 3 сотиқаҳо 6 сотиқаҳо меганша. автобуси 37, маршрути 35 мия. квартира мега бахшиш. квадрати хона мега мақсад калон аст азиз. обши 6 дар хона дорад азиз. 3 та болода, 3 та поёнда. дар боло якум, дуюм этаж хулоса аст азиз. 2 та ҳоҷатхона, як то дар дарун, як то дар берун дорад азиз. хоб ремонт кардагӣ мансарташ не ки беремонт бача азиз. 14 метр поёнаш таҳхона, канализатсияи хонагӣ, хоб светои шаҳрӣ. мегзарем ба ҳаштумин аренда квартира. бачакҳое ки, акҳое ки, студентое ки хоҳиши аренда квартира снимат кин дорен, марамад беҳтарин вариант. аренда квартира, як комната квартира дар дуюм этаж бо масоати 42 квадрат, ноҳияи Сино, дар Душанбе 2,500 сомонӣ моҳона. 42 квадрат, хай ремонтош баъд нест, фасон кардагӣ, шароити беҳтарин. хона дар рӯбарӯи бозори Кушониён. студент мақсад қабул намекунем гуфтаги аҷа бача азиз, бахши зиёд. 1000 сум залог да охири моҳ мега далчи. хулоса ки хитон бо занг зад пурсоншен. 2,500 сомон моҳона, як комната, хоб дуюм этаж, 42 квадрат, Душанбе да ноҳияи Сино, рӯбарӯи бозори Кушониён. дӯстон, студентҳо, бачаҳо беҳуда нороҳат накунен. студент қабул намекардай, фақат оилавӣ ё ки одамои калонсол. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае ки 3 комната, масоати 10 сотиқ замин, деҳаи Навобод, ноҳияи Фархор, 130,000 сомон нархаш. пешаи занг задан бачаҳо хушрӯ гӯш кинен. хоб рақамош ахираш 5595. ноҳияи Фархор, деҳаи Навобод, 10 сотиқ замин. хона дар ҳолати хуб қарор дорад, дар наздикии роҳи Калон. мағоза, мактаб, медпункт, масҷид. тоқа мега суми наличи 130 та. ина одамое ки аями тарафҳо хонаи арзон дар кор кунай, масоати заминаш калон бачаҳо. нигоҳ кунед чӣ хел проекти хушрӯ. хулоса ҷои обода занг зада масъя бигиренаш. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 2 комната, масоати 8 сотиқ замин, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобода қарор дорад. Балхии Румӣ. сена 220,000 сомон. телефоншон мегзорам, занг бизанед. хонаи фурӯшӣ, 2 дар хона, веранд, баня, свет, шароит барои зиндагӣ ҳамаш ҳастай. Калхозобода қарор дорад. 220,000 мегем, иншоалло бо муомила мекунем. занг бизанен, масъя кунем, бигиренеш. дӯстон, як бор дига мегум,
ҳамин лайкотона гузорен. навор чӣ дора? Лайк дора. як лайки шумо 10 нафар 15 нафар да ютуб да топ мета бачо азиз. ҳами чӣ қадаре ки топ бита одамои хонахар да меброя бачо, ҳеҷ вақт да дигаро намеброя. навори хонаҳо да одамои хонахар пайдо мешава бачо. ҳарака кен дастгирӣ кунен, ҳамин навора соҳибошона бирасонен, беҳтарин кор мешава. аз шумо дастгирӣ, аз мо пешравӣ, аз мову шумо савдошавии хонаҳо. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. 268 000 сомон як комната 4 сотиқ замин масоҳат бачо. шаҳри Душанбе дар Армоғон қарор дорад. 4 ҳуҷрага бахшиш иҷада гуфтагае ки 4 ҳуҷрага бо дар ҷа як ҳуҷрага насига. аниқтараш хайчи хеле мебинед ҳуҷраҳора. 4 ҳуҷрага 4 сотиқ замин об свет дора, рӯ ба рӯи бозори Зарафшон 4 километр боло. ҷайрабулоқ Армохон меган. ватсап данависен, фақат бо далши мефаҳмонатон бача азиза. ахири ватсапшон 24 80 занг бизанен. 4 ҳуҷра будасай, 4 сотиқ замин будасай. дӯстон навор ҷанба сида чизе буд ёфтем, рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат кардан навори фасон кард, пешотон кардем. ман ватсапи хидмат мегзорам, ахириш 9997. чизе боша рӯй кунед. канали Саудо ТВ, канали Саудо ТЖ дар хизмати шумост. зиндаву сарбаланд бошед бачаҳои азиз. раҳмати моро даст